чорабинии тантанавӣ барои гусели ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ дар назди муҷассамаи шоҳ Исмоили Сомонии шаҳри Турсунзода баргузор гардид. дар рӯзи аввали даъвати баҳории навъаскарон дар ин ҷо 65 нафар ҷавонони бонангу номуси минтақа бо хоҳиши худ ҳозир гаштанд. роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, комиссарияти ҳарбӣ, собиқадорони ҷангу меҳнат ва волидайни даъватшудагон дар ҷамъияти тантанави иштирок ва суханронӣ намуданд. қайд карда шуд ки имрӯз қувваҳои мусаллаҳи мамлакат хеле ташаккул ёфта аз ҷиҳати таъминоти моддию техникӣ, қудрату маҳорати ҳарбӣ ва интизоми ҳайати шахсӣ нисбат ба солҳои пешин фарқияти зиёде дорад. артиши мо имрӯз истиқлолият ва тамоми ҳастии тоҷикистони азизамонро сарбаландона ҳифз менамояд ва барои ҳар ҷавонмард боиси ифтихор аст ки ҳамчун сарбоз дар сафи артиш қарзи шаҳрвандиву ҷавонмардии худро адо намояд. хизмат кардан ба ватан аслан хизмат кардан ба падару модар ва бародарону хоҳарон аст, зеро ватан ва миллат ду рукни муқаддасест ки бидуни онҳо ҳеҷ фард сари баланду ифтихори инсонӣ дошта наметавонад. бояд гуфт ки имрӯзҳо садҳо нафар фарзандони бонангу номуси шаҳри Турсунзода дар ҷузъу томҳои қувваҳои мусаллаҳ адои хизмати мо дар ватан менамоянд. дар қисмати фарҳангии чорабинӣ варзишгарон ва хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳри Турсунзода барномаи рангинро пешниҳоди меҳмонону даъватшавандагон намуданд. ҳунармандони хонаи фарҳанги шаҳри Турсунзода низ барномаи консертиро барои гусели навъаскарон намоиш доданд.